суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона, ифодагари дӯстии пойдори ҳамаи халқу миллатҳои кишвар мебошад. эҳтироми воло ва донистани суруди миллӣ вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди кишвар аст. ҳамин аст ки ҳар субҳгоҳон аз ҷониби донишҷӯёни коллеҷи омӯзгорӣ, тиббӣ, металлургӣ, литсеи касбии техникӣ ва дигар омӯзишгоҳҳои таълимии шаҳри Турсунзода суруди миллӣ ба таври овози зинда садо медиҳанд. боиси шукрона ва шукргузорист ки баъди ба истиқлолият расидан мо дорои рукнҳои давлатдорӣ низ гардидем, ки яке аз онҳо ин суруди миллӣ аст. дар он арзишу маданияту фарҳанг ва таъриху асолати халқи тоҷик дарҷ гардидааст. зеро ки агар мо ба ҳар як сатрҳои он дуруст амиқ назар афканем, метавонем дарк кунем ки кӣ ҳастем ва аз куҷо омадагӣ ҳастем, ва ин моро водор мекунад ки бояд ба хотири арзишҳои бузурги миллиамон арҷ гузорем. ва аз ҳамин хотир мо низ омӯзгорони ин муассиса тасмим гирифтагӣ ҳастем ки пеш аз ҳамаи дарсҳо ва чорабинию барномаҳои фарҳангию фароғатии хиш суруди миллиро ба тарзи зинда ба сами хонандагон расонем. иҷрои суруди миллӣ қоидаҳои худро дорад. тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Имоми Раҳмон таъкид карданд ки суруди миллиро хуб аз ёд карда ба таври овози зинда хондан лозим аст. дар суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон шоири маъруфи тоҷик Гулназар Келдӣ нангу номуси тоҷикона давлати абарқудрат буданро таърифу тавсиф кардааст ва имрӯз мо донишҷӯён, омӯзгорон аз ин суруди миллӣ ифтихор мекунем ки давлати тоҷик соҳиби рамзҳои давлати ҷумҳурии Тоҷикистон аз он ҷумла суруди миллии Тоҷикистон гардидааст. бо хондани суруди миллӣ тамоми чорабиниҳо, конференсияҳо, барномаҳои фарҳангӣ дар муассисаҳо ҳозир доир гашта истодааст ки ин боиси хушнудист. аз он ҷумла дар муассисаи мо низ чорабиниҳои пагоҳирӯзӣ яъне ҷамъоматҳо бо хондани суруди миллӣ фарогир мебошад. дар он тамоми хонандагон, устоҳои таълими истеҳсолӣ, омӯзгорон садоқати худро ба ватан ирсол медоранд. дар баробари дигар рамзҳои давлатӣ суруди миллӣ нишонаи муҳаббати самимии мо ба ватан модар, миллату давлат ва ифтихор аз онҳо ҷузъи муҳими рисолати ватандориву ватансозӣ ба ҳисоб меравад. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.